ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, нашри ҷамъбастии барномаи иттилоотии навидро мустақиман аз телевизиони Сафина манзуратон мегардонем. Дар студия Суҳробшоҳ Давлатзода. имрӯз таҳти раёсати асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон маҷлиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид. Дар маҷлис як қатор масъалаҳои муҳими ҳаёти иқтисодиву иҷтимоӣ аз ҷумла барномаи рушди беҳдошти замин ва обёрӣ барои солҳои 2024-2028, дурнамои нишондиҳандаҳои асосии макроиқтисодии ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2025-2027 ва лоиҳаи як қатор қонунҳо мавриди таҳлил ва баррасӣ қарор дода шуд. Тафсилот дар гузориши ҳамкасбони мо аз хадамоти матбуоти президенти ҷумҳурии Тоҷикистон. 31 май таҳти раёсати асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон маҷлиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид. дар оғози маҷлис дар бораи барномаи рушди беҳдошти замин ва обёрӣ барои солҳои 2024-2028 директори агентии беҳдошти замин ва обёрӣ Зафарбек Давлатзода гузориш дод. таъкид гардид, ки мақсади асосии қабули барнома андешидани тадбирҳо вобаста ба фароҳам овардани фазои мусоид барои ҷалби сармояи хориҷӣ, маблағҳои бахши хусусӣ, навсозӣ ва барқарорсозии иншооти гидротехникӣ ҷиҳати мутобиқшавӣ ба тағйирёбии иқлим, обтаъминкунии устувор, тоза кардани заҳбуру заҳкашҳо, беҳтар намудани ҳолати мелиоративии заминҳо, аз худкунии заминҳои нав, ба гардиши кишоварзӣ даровардани заминҳои аз гардиши кишоварзӣ берунмонда ва ғайра мебошад. президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дастур доданд, ки сохторҳои марбута татбиқи барнома ва нақшаи амали онро дар муҳлатҳои муайяншуда ва бо ҷалби маблағҳои зарурӣ таъмин намоянд. сипас дар бораи дурнамои нишондиҳандаҳои асосии макроиқтисодии ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2025-2027 вазири рушди иқтисод ва савдо Завқӣ Завқизода ҳисобот дод. таъкид гардид, ки лоиҳаи қарори мазкур дар доираи дастуру супоришҳои президенти кишвар бо мақсади пешгирии таъсири хавфҳои эҳтимолӣ ба иқтисоди миллӣ ва ҷиҳати таъмини нишондиҳандаҳои дурнамои рушди иҷтимоиву иқтисодӣ қабул шудааст. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон супориш доданд, ки вазорату идораҳо ва мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ ҷиҳати иҷрои дурнамои нишондиҳандаҳои асосии макроиқтисодии ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2025-2027 чораҳои зарурӣ андешанд. сохторҳои марбута ҳамчунин вазифадор шуданд, ки амалишавии саривақтии барномаҳои давлатии рушдро таъмин намоянд. дар маҷлиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчунин лоиҳаҳои як қатор қонунҳо, аз ҷумла лоиҳаи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ворид намудани тағйир ба кодекси гумруки ҷумҳурии Тоҷикистон, оид ба ворид намудани тағйирот ба қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи дигар пардохтҳои ҳадмӣ ба буҷет, оид ба ворид намудани тағйиру иловаҳо ба қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи сарҳади давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва оид ба ворид намудани илова ба қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи рӯзҳои ид муҳокима гардида барои баррасӣ ба маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ирсол карда шуд. мутобиқи тағйиру илова ба қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи сарҳади давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, убури мусофирон аз хатти сарҳад дар фурудгоҳҳо аз тариқи дарвозаҳои электронӣ сурат мегирад, ки боиси сода гардидани низоми гузашт ва сарфаи вақт барои мусофирон ва ҳам сарҳадбонон мешавад. мақсад аз ворид намудани илова ба қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи рӯзҳои ид, ба рӯзҳои ид дар ҷумҳурии Тоҷикистон илова намудани рӯзи телевизион мебошад. ҳамчунин лоиҳаи қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи барномаи барқарорсозӣ ва реинтегратсияи шахсони дорои гузаштаи экстремистӣ ё террористӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2024-2028 муҳокима гардида қарори дахлдор қабул шуд. дар фароварди маҷлис сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таваҷҷӯҳи аъзои ҳукумат ва дигар масъулинро ба иҷрои ҳатмии масъалаҳои рӯзномаи маҷлиси имрӯза, супоришҳои қаблии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, амалисозии дастурҳои зимни мулоқот бо фаъолони кишвар ва ходимони дин ва аҳли илм ва маориф додашуда ҷалб намуданд. супоришҳои дигар ҳамчунин доир ба ҷамъоварии беталафи ҳосили саҳро,
самаранок истифода бурдани техникаву технологияи муосири кишоварзӣ, васеъбаромондани кишти такрорӣ дар заминҳои обӣ, таъмини фаровонҳосилӣ, захираи маводи ғизоӣ ва инчунин вусъати корҳои ободонӣ ба хотири истиқболи сазовори 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дода шуд. имрӯз таҳти раёсати муовини раиси маҷлиси намояндагони Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон Мавсума Муинӣ озмуни ҷумҳуриявӣ асари беҳтарин дар мавзӯи соли 2025 соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо ҷамъбаҳс гардид. масъулони баргузории озмун Комиссияи экологии Маҷлиси намояндагони Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, Кумитаи ҳифзи муҳити зистӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва нашрияи расмии Маҷлиси олӣ садои мардум мебошанд. озмун дар як давр аз 1 сентябри соли 2023 то 1 майи соли 2024 баргузор шуда маросими қадрдонии ғолибон ва иштирокчиёни фаъол дар арафаи рӯзи байналмилалии ҳифзи муҳити зист ва рӯзи обу ҳавошиносони ҷумҳурии Тоҷикистон ки ҳамасола 5 июн ҷашн гирифта мешавад доир гардид. ба комиссияи озмун 48 довталаб аз шаҳру навоҳии ҷумҳурӣ бо 116 асару мақола, гузоришҳои телевизионӣ ва радиоӣ бо забонҳои давлатӣ, русӣ ва англисӣ роҳ ёфтанд. Комиссияи мазкур маводҳои пешниҳод намудаи иштирокчиёни озмунро ҳаматарафа мавриди омӯзишу баҳодиҳӣ қарор дода, ғолибону иштирокчиёни фаъолро муайян ва ғолибонро бо тӯҳфаҳои Маҷлиси намояндагон қадрдонӣ карданд. 1 июн дар аксар кишварҳои сайёра рӯзи байналмилалии ҳифзи кӯдакон таҷлил мегардад. ин санаи муҳим насли калонсолро водор месозад ки масъулияти саломатӣ, тарбияи маънавии кӯдакону наврасон, фароҳам овардани шароити мусоиди таълиму тарбияи онҳо дар мактаб ва оила, инкишофи эҷодиёти бачагон ва тайёр намудани онҳо ба зиндагии ояндаро ба дӯш дошта бошанд. дар робита ба таҷлили ин сана дар шаҳри Душанбе бо ибтикори Вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти унвони пешгирии зӯроварӣ нисбат ба кӯдакон, дастовард ва масъалаҳои ҷойдошта ҳамоиш баргузор шуд. шарҳи бештар дар матлаби навбатии барнома. ҳар сол рӯзи 1 июн дар кишварҳои ҷаҳон ҳамчун рӯзи байналмилалии ҳифзи кӯдакон таҷлил мегардад ки Тоҷикистон низ аз шумори чунин кишварҳост. таҷлил аз ин рӯз ҳушдор аз он медиҳад ки дар ҳифзи саломатӣ, тарбияи маънавии кӯдакону наврасон, фароҳам овардани шароити мусоиди таълиму тарбияи онҳо дар мактаб ва оила, инкишофи эҷодиёти бачагон ва тайёр кардани онҳо ба зиндагии оянда ҳамагон ҳамеша масъулиятшинос бошанд. ин нуктаро Дилрабо Мансурӣ, муовини сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон зимни ҳамоише ки бахшида ба рӯзи байналмилалии ҳифзи кӯдакон дар шаҳри Душанбе баргузор гардид, зикр дошт. қайд гардид ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон меъёрҳои байналмилалиро оид ба ҳимояи ҳуқуқ ва озодии кӯдакон қадам ба қадам амалӣ гардонида, ҳифзи саломативу ҳаёти кӯдаконро самти афзалиятноки сиёсати давлат қарор додааст. зеро кӯдакон ояндаи осудаву ободи ҳар як миллат, сарвати бебаҳои ҳар як оила, ҷомеа ва давлат ба шумор меравад. пеш аз ҳама масъалаи ҳифзи ҳуқуқ ва таъмини манфиатҳои беҳтарини кӯдак яке аз самтҳои муҳими давлатдорӣ ба ҳисоб меравад. дар ин замина ҷумҳурии Тоҷикистон низ бо назардошти ба даст овардани истиқлоли давлатӣ самтҳои муҳими фаъолиятро дар ин самт тақвият бахшидааст. аз ҷумла даҳҳо санадҳои стратегӣ ва барномавии фарогир дар самтҳои гуногун қабул ва амалӣ шуда истоданд ки бавосита ё бевосита яке аз масъалаҳои муҳими баррасишаванда ҳуқуқҳои кӯдак ба ҳисоб меравад. дар маҷмӯъ тамоми ҳам чораҳои қонунгузорӣ, ҳам иродаи сиёсӣ ва ҳам амалияи ҳуқуқдадбиқонро дорем ки боз ҳам вазъ ва шароити кӯдаконро дар ҷомеа беҳтар намоем. ин чорабинӣ аз ҷониби Вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон зери номи пешгирии зӯроварӣ нисбат ба кӯдакон, дастовард ва масъалаҳои ҷойдошта баргузор шуд. Раҳим Саидзода, вазири маориф ва илми кишвар қайд намуд ки Тоҷикистон давлати иҷтимоӣ буда барои ҳифзи кӯдакону наврасон аз ибтидои давраи истиқлолияти давлатӣ тадбирҳои заруриро амалӣ менамояд. ба таъкиди баромадкунандагон, ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар даврони истиқлолияти давлатӣ конвенсия оид ба ҳифзи ҳуқуқи кӯдак, конвенсияи Созмони ҷаҳонии меҳнат оид ба барҳам додани шаклҳои вазини меҳнати
кӯдакон ва дигар асноди байналмилалиро эътироф карда, дар ин замина санадҳои дахлдори меъёрҳои ҳуқуқиро бо муқаррароти онҳо мутобиқ намудааст. Аз ин ҷост ки барои рушди ҳаматарафаи кӯдак ва инкишофи ҷисмониву зеҳнии онҳо дар ҷумҳурии Тоҷикистон тамоми шароиту имконот фароҳам оварда шудааст. Дар чорабинӣ масъалаҳои дигари марбут ба ҳаёти кӯдакону наврасон низ мавриди баррасӣ қарор дода шуд. бахшида ба рӯзи байналмилалии ҳифзи кӯдакон дар ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе низ чорабини идона доир шуд. Дар рафти ин тадбир ҳозирин перомони ҳуқуқҳои кӯдакон ва шароити созгору илмомӯзиву фароғати ин қишри ҷомеа дар Тоҷикистон сухан гуфтанд. соҳиби истиқлолии кишвар ба мо даст дод ки мо худ барои ояндаи дурахшони ватанамон тасмим гирему ояндаро бо дасти худ созем. ҳамин ободиву осоиштагӣ ва рушди бемайлони мамлакат дар заминаи ҷаҳонишавӣ барои тарбияи насли наврас низ имкониятҳоро фарохтар сохту ҷиҳати рушду инкишофи кӯдакон низ гомҳои устувор гузошта шуд. имрӯз дар ҷумҳурии Тоҷикистон садҳо марказҳо ва кӯдакистонҳо фаъолияти босамар доранд ки ҳамагӣ бобати дар рӯҳияи солиму меҳанпарастӣ тарбия кардани насли наврас равона гардиданд. хусусан дар шаҳри Душанбе барои ба зинаи аввали таҳсилот фаро гирифтани кӯдакон чораҳои мушаххас амалӣ гардида, дастовардҳо низ дар ин самт назаррасанд. кӯдакони даврони истиқлол аз самараи ин ҳама баҳравар гардида ба ояндаи дурахшони Тоҷикистон нигоҳи тоза доранд. дар озмуну маҳфилҳои сатҳи ҷумҳуравӣ иштирок намуда сазовори ҷойҳои ифтихорӣ мегарданд. бо ифтихормандӣ аз ин ҳама метавон гуфт ки имсол рӯзи ҷаҳонии ҳифзи кӯдакон дар шаҳри Душанбе бо дастовард ва навгониҳои назаррас истиқбол карда шуд. аз ҷумла дар ноҳияи Шоҳмансури пойтахт бахшида ба ин саҳнаи тарихи чорабинӣ бо шукӯҳи идона ташкил ва роҳандозӣ гардид ки дар он намояндагони мақомоти иҷроии кумитаи давлатии шаҳри Душанбе, роҳбарияти ноҳияи Шоҳмансур ва собиқадорони меҳнату дигар шахсони расмӣ иштирок намуданд. ҳозирин нахуст аз намоиши дастовардҳои тарбиятгирандагони муассисаҳои томактабии ноҳия дидан карда ба маҳорат ва истеъдоди онҳо баҳои баланд доданд. гуфта шуд ки дар ноҳия бо мақсади амалӣ намудани барномаву стратегияҳои рушди соҳаи маориф тадбирҳои зарурӣ амалӣ гардида дар ин замина раванди таълим низ зина ба зина беҳтар гардида истодааст. имрӯз барои мо тарбиятгарони насли наврас боиси ифтихор аст ки мо дар таълиму тарбияи насли наврас танқисӣ намекашем, чунки ба дустурякон ва тарбиятгирандагони яъне муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ хело шароити хубу фароҳам оварда шудааст ва дастгириҳои зиёде аз тарафи роҳбарияти шаҳр ба назар мерасад. аз ҷумла тарбиятгирандагони мо аз синни хурдӣ мо кӯшиш ба харҷ медиҳем ки дар рӯҳияи ватандӯстӣ, ватанпарастӣ, хештаншиносӣ, яъне ки ҳисси миллии тарбиятгирандагонро баланд бардоштанро аз синни хурдӣ ба онҳо таълиму тарбия медиҳем, чунки дар оянда номбардори ватани азизамон шаванд. ва як чиз дигарро қайд кардан ба маврид аст ки тарбиятгирандагони мо аз синни хурдӣ дар озмунҳои даври ноҳиявӣ шаҳрӣ хело фаъолона иштирок мекунанд ки ҷойҳои намоёнро сазовор мешаванд. баъди боздид аз растаи намоиши дастовардҳои тарбиятгирандагони кӯдакистонҳо дар қисмати назаравӣ чорабини нотиқон баромад намуда таъкид доштанд ки имрӯз фаъолияти муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ дар ҳудуди ноҳия дар сатҳи зарурӣ баро монда тамоми кӯдакистонҳо бо лавозимот ва адабиёти бачагона таъмин мебошанд. ҳамин аст ки тарбиятгирандагони ин зинаи таҳсилот ҳамасола дар озмунҳои ҷумҳуравӣ аз ҷумла фуруғи субҳи донои китоб аст иштирок намуда сазовори ҷойҳои ифтихорӣ мегарданд ки ин боиси қаноатмандӣ аст. дар рӯзи ҷаҳонии ҳифзи кӯдакон ҳамчунин дар ҳамин ҷо як қатор кӯдакони фаъол ки дар чунин озмунҳо ба дастовардҳо ноил гардиданд бо тӯҳфаву сипосномаҳо қадрдонӣ шуданд. барномаи мукаммали фарҳангӣ дар иҷрои аҳли ҳунари ноҳия ки саршори суруду таронаҳои ватандӯстона буданд ба чорабинӣ шукӯҳи идона бахшид. имрӯз дар донишгоҳи миллии Тоҷикистон дар ҳушаи мулоқоти асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо аҳли илм ва маорифи кишвар ҳамоиши илми назариявӣ баргузор гардид. ҷузъиёти бештар дар гузориши ҳамкорони мо.
در آغاز همایش علمی نظریوی رکتور دانشگاه ملی تاجیکستان امامعلی نصرالدین زاده ذکر داشت که ملاقات پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان با اهل علم و معارف کشور با اشتراک عالمان و ضیاییان و نمایندگان کسب و کار گوناگون مملکت جنبه مهمی تحلیلی داشته آن برنامه عمل برای تمام بخش و ساحه‌های مربوط به علم و معارف میباشد. گفته شد که طی سالهای صاحب استقلالی کشور پیشوای معظم ملت به رشد ساحه علم و معارف توجه بیشتر ظاهر کرده پیوسته تدبیرهای تازه راهاندازی می‌نمایند. تاکید شد که ضمن این ملاقات ذکر رفت که حکومت جمهوری تاجیکستان علم را یکی از عامل‌های اساسی رشد کشور و عالمان را ذخیره بزرگی ذهنی جامعه دانسته با مقصد پیشرفت همه‌جانبه آن و بهتر گردانیدن شرایط اجتماعی کارمندان ساحه علم همه امکانیت‌ها را مهیا نموده است. و در نظر داشت اهمیت این مسئله ما مقام و منزلت علم، عالمان و دانشمندان، اهل معارف و ضیاییان ایجادکار را در جامعه از نگاه اجتماعی، معنوی و مالیوی دوره به دوره بلند برداشتیم. زیرا در جهان معاصر تنها کشورهای میتوانند هستی خود را حفظ کرده رشد یابند که شهروندانشان دارای سطح بلندی سوادناکی و معرفت و فرهنگ، علم دوست و دانشمند و صاحب هنر باشند. تفاوت اصلی این ملاقات در آن بود که ساحه علم و معارف در جمهوری تاجیکستان طی 30 سال تحلیل کرده شد. پرزیدنت کشور جناب عالی در سخنرانی خود مسئله های مبرمی که امروز مانع اصلی رشد علم در جامعه تاجیکستان هستند همانها را بررسی کردند. همچنین جناب عالی در سخنرانی خود تاکید کردند که امروز کشور ما را، عالمان ما را ضرور است که وابسته به زمان آن رویه‌های را تشکل دهند که برای جامعه پیوسته ضرور هستند. ضمن همایش علمی نظریه‌ای در دانشگاه ملی تاجیکستان عالمان و دانشمندان این مؤسسه عالی تعلیمی مملکت که اشتراکچی به واسطه ملاقات پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان با نمایندگان ساحه‌های علم و معارف کشور بودند نسبت به دستور و سفارش‌های سرور دولت هم رأی نشان داده تطبیق مقصدناک نشاندادهای این ملاقات را کفالت رشد بیشتر علم و معارف تاجیک عنوان کردند. با مناسبت روز جوانان تاجیکستان همایش فرهنگی فراغتی جنبسته ماهواره جوانان تحت عنوان جاویدان باد جوانی و جوانان برگزار گردید. همایش با قدرشناسی نمودن غالبان محفل آزمون‌ها انجام یافت. شرح بیشتر در گزارش همکاران ما. در دایره جنبش ماهواره جوانان تحت عنوان جاویدان با جوانی و جوانان از جانب کمیته کار با جوانان و ورزش نزد حکومت جمهوری تاجیکستان در همکاری با مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر دوشنبه در مؤسسه دولتی فرهنگی و فراغتی آمفی‌تئاتر اهورون همایش تنتنوی با برنامه رنگین فرهنگی برگزار گردید. پیش از آغاز همایش مهمانان از نمایشگاه دستاوردهای جوانان مؤسسه‌های گوناگون از جمله ورزشکاران دیدن نمودند. در دایره ماهواره جوانان که امروز جمع‌بست می‌گردد دستاوردهای مکتب ورزشی ذخیره المپی رقم 6 شهر دوشنبه برای ما خرسندی‌آور است که امروز از مکتب ما ورزشگر شناخته تاجیکستان امامعلی نورعلی و بازی‌های المپی راه خط گرفت و باور داریم که اون در بازی‌های المپی پرچم تاجیکستان عزیز رو در عرصه بین المللی بلند می‌بردارد. از مؤسسه دولتی مکتب مخصوص ورزشی ذخیره المپی رقم 9 با بوکس شهر دوشنبه سه کس راحت به بازی‌های المپی دارد و ما انتظار می‌کنیم که ورزشکاران ما در بانکوک، تایلند هستند و امیدوار هستیم که از آنجا یگان نتیجه خوب ورزشی با ما به دست می‌بریم. در چرابینی جایزه‌داران و غالبان آزمون‌های جمهوریوی و بین‌الخلقی ورزشکاران و گیرندگان استیپندیاهای پرزیدنتی اشتراک نمودند. رئیس کمیته کار با جوانان و ورزش نزد حکومت جمهوری تاجیکستان برگزاری چرابینی‌های ماهواره جوانان را که مسئولین ساحه دوام یک ماه در تمام مناطق جمهوری راه‌اندازی نمودند قناعت بخش ارزیابی کرد. ابراز گردید که برای جوان وطن دوست و خویشتن‌شناس که می‌خواهد در رشد و تشکلیابی تاجیکستان سهمگزار باشد باید هر روز زندگیش عید باشد. در این تدبیر فرهنگی چندی از کارمندان ساحه کار با جوانان و ورزش با مدال‌های سرسینگی، جایزه‌های ساحوی و دولتی و افتخارنامه سرفراز گردانیده شدند. دانشجوی دانشگاه ملی تاجیکستان شکرانه طاهری غالب آزمون جمهوریوی دانشجوی سال گردید. نسل استقلال و صلح و وحدتیم، پیروان پیشوای ملتیم. باعث افتخار بزرگ است که امروز در فضای صاحب استقلالی بهر ما جوانان تمام شرایط ها فراهم آورده شده است تا علم آموزیم،
ба илму донишу китобу фарҳанг ҷалб шавем ва аз доираи маонӣ бохабар бошем. Чашидани шаҳди пирӯзӣ дар озмуни ҷумҳуриявии донишҷӯи сол 2024 насибам гардид. дар идома аз ҷониби ҳунармандони муассисаи давлатии оркестри давлатии симфонии дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон барномаи рангини консерти манзури ҳозирин гардонида шуд, ки ба чорабинии фарҳангӣ ҷилову фазои гуворо бахшид. дар Бонки Миллии Тоҷикистон вобаста ба ҷамъбасти озмуни ташкилоти қарзии молиявӣ беҳтарин оид ба хизматрасонии бонувони соҳибкор маросими тантанавӣ баргузор гардид. дар тадбири мазкур роҳбарияти Кумитаи корбозанон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, Кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатӣ, намояндагони ташкилотҳои қарзии молиявӣ, Ассотсиатсияи бонкҳои Тоҷикистон, Ассотсиатсияи ташкилоти маблағгузории хурди Тоҷикистон, инчунин намояндагони шарикони рушд иштирок намуданд. тафсилоти бештар дар гузориши ҳамкорони мо. маросими тантанавиро раиси Бонки Миллии Тоҷикистон Фирдавс Толибзода оғоз карда зикр намуд, ки ҳадаф аз баргузории озмун пеш аз ҳама тавсеяи дастрасии соҳибкории бонувон ба захираҳои молиявии арзон ва баландбардоштани сатҳу сифати хизматрасониҳои молиявӣ мебошад. Озмуни қарзии молиявии беҳтарин оид ба хизматрасонии бонувони соҳибкор соли дуввум аст, ки дар доираи нақшаи амал барои солҳои 2023-2025 ва барномаи давлатии рушди соҳибкории занон дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2027 гузаронида мешавад. Тавре зикр гардид, дар асоси фаъолияти ташкилотҳои қарзии молиявӣ дар соли сипаригашта озмуни мазкур аз рӯи 4 номина: беҳтарин ташкилоти қарзии молиявӣ аз рӯи қарзҳои додашуда, маблағгузории исломӣ ба бонувони соҳибкор, беҳтарин ташкилоти қарзии молиявӣ дар самти ҷалби пасандозҳои бонувони соҳибкор, беҳтарин ташкилоти қарзии молиявӣ аз рӯи насб ва истифодаи воситаҳои электронии пардохт, посттерминал ва кюрамз ба бонувони соҳибкор ва беҳтарин ташкилоти қарзии молиявӣ аз рӯи татбиқи лоиҳаҳо вобаста ба дастгирии бонувони соҳибкор ҷамъбаст гардид. ҳадаф аст баргузории чорабинии имрӯза ин пеш аз ҳама амалӣ намудани барномаи рушди соҳибкории занон дар ҷумҳурии Тоҷикистон ва стратегияи фарогирии молиявӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар барномаҳои стратегие, ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон қабул карда шудааст. Тавре ки натиҷаи баргузории озмун нишон дод, мас ин озмун имконият медиҳад, ки ташкилотҳои қарзии молиявӣ боз ҳам дар самти ҷудо кардани маблағҳо барои соҳибкории бонувон, ҷалби пасандозҳои бонувони соҳибкор ба ташкилотҳои қарзии молиявӣ, коркард ва татбиқ намудани лоиҳаҳои сармоягузории лоиҳаҳои пасандозӣ ва лоиҳаҳои қарзӣ ба бонувони соҳибкор ва инчунин васеъ намудани доираи инфраструктури хизматрасониҳои молиявӣ ба бонувони соҳибкор аст. Ва ин натиҷаи ин озмун имкон дода истодааст, ки сол аз сол ин хизматрасониҳо ба бонувони соҳибкор рушд ёфта истодаанд. вобаста ба ҳамин чизи дигарро қайд кардан зарур аст, ки соҳибкории занон ва бонувон барои барномаҳои стратегияи ҷумҳурии Тоҷикистон яке аз самтҳои афзалиятнок ба ҳисоб меравад. вобаста ба ҳамин низоми бонкии ҷумҳурии Тоҷикистон сол аз сол кӯшиш ба харҷ дода истодааст, ки ҷиҳати боз ҳам васеъ намудани доираи фарогирии бонувони соҳибкор ба хизматрасониҳои молиявӣ, баланд бардоштани сатҳу сифати хизматрасониҳои молиявӣ ва ҳимоя намудани ҳуқуқи бонувони соҳибкор дар ин самт чораҳои зарури андешад. ضمن تدبیر مذکور همچنین رئیس کمیته کاربازانان و اویلای نزد حکومت جمهوری تاجیکستان بنفشه فیض‌دین‌زاده ابراز داشت که در شرایط امروزه فعالیت صاحبکاری از جمله صاحبکاری بانوان یکی از نیروهای اساسی پیشبرنده اقتصادیات به حساب می‌رود. زیرا صاحبکاری زنان در حل مسائل اساسی اقتصادی از قبیل تأسیس جای‌های نوی کاری، جاری نمودن تکنولوژی معاصر، افزایش درآمد اهالی، پست نمودن سطح کمبزاعتی و در مجموع تأمین رشد استوار اقتصادی سهمی نظر است دارد. در قسمت جنبسته مسئولین به اشتراکداران چاره‌بینی برای سهمی نظررس در رشد بامرام نظام بانکی و بخش مالیوی کشور اظهار منتداری نموده برای فعالیت منبعد برایشان برای کامیابی تمنا نمودند. سپس از روی جنبسته نتیجه‌های آزمون برندگان جایزه‌ها از روی 4 نامیناسیا با جام، دیپلم و افتخارنامه و سپاسنامه‌ها قدردانی کرده شدند.
инчунин барои саҳмгузорӣ дар рушди низоми бонкӣ ва иштироки фаъолона дар озмуни ташкилоти қарзии молиявии беҳтарин оид ба хизматрасонии бонувони соҳибкор дигар иштирокчиён бо ифтихорномаву сипосномаҳои Бонки Миллии Тоҷикистон сарфароз гардонида шуданд. дар кумитаи меъморӣ ва сохтмонӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар асоси дастуру супоришҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои баррасӣ ва такмили консепсияи боғи миллии манзаравӣ эпиграфӣ дар шаҳри Душанбе ҷаласаи корӣ баргузор шуд. Зимни ин чорабинӣ лоиҳаи ангоравии боғ мавриди баррасиву такмилдиҳӣ қарор дода шуд. ҷузъиёти бештар дар шарҳи навбатии барнома. ҷаласаи корӣ бо иштироки роҳбарияти кумитаи меъморӣ ва сохтмонӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон, кумита оид ба таҳсилоти ибтидоӣ ва миёнаи касбӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, донишмандону меъморон ва бостоншиносону ҷомеашиносони ҷумҳурӣ сурат гирифт. зимни ҳамоиш лоиҳаҳои ангоравии боғи миллии манзаравию этнографӣ дар шаҳри Душанбе ки аз ҷониби ташкилоти лоиҳакашӣ дар 6 намуна дар шакли чопӣ ва видеоӣ пешниҳод гардида буд, мавриди баррасиву такмилдиҳии ҳаматарафа қарор гирифт. лозим ба зикри хос аст ки ҳанӯз шуруъ аз соли 2020 лоиҳаҳои ин боғ аз тарафи пажӯҳишгоҳҳои зертобеи кумитаи меъморӣ ва сохтмонӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон тарҳрезӣ гардида буд, вале бо гузашти муддати тӯлонӣ ва рӯи кор омадани ғояҳои созанда, модерн шудани санъати меъморӣ ва ба талаботи ҷамъият мутобиқ намудани ин иншооти иҷтимоӣ фарҳангӣ зарурати аз нав омода кардани лоиҳаҳо пеш омад. бо инобати ин ҳолат кумитаи меъморӣ ва сохтмонӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон тасмим гирифт ки бобати таҳияи консепсияи нав андешаву назари ҳамаи сохторҳои дахлдорро пазируфта тибқи онҳо корбариро оғоз кунад. аснои баррасии мукаммали ин лоиҳа раиси кумитаи меъморӣ ва сохтмонӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Низом Мирзозода иброз дошт ки мақсад аз бунёди боғи миллии нави ландшафтию этнографӣ ин муаррифии меваҳои гуногуни шаҳдбори кишвар ки дар ин боғ парвариш карда мешаванд, инчунин пешкаши манзараҳои зебои табиат, дарахтони ороишии нодир ва эҳёи ҳунарҳои мардумӣ мебошад. бинобар ин меҳвари асосии боғро қидаҳои алоҳидаи дар сатҳи баланди касбии агротехникӣ ва ландшафтӣ коркардшудаи дарахтони навъҳои гуногун ташкил дода, гулгашту роҳравҳо ва қидаҳои алоҳидаи истироҳатию фароғатӣ бо дарахтон ва гулу буттаҳои ороишии нодир тарҳрезӣ карда шудааст. ҳозирин ки иборат аз донишмандону муҳаққиқон аз сохторҳои муҳими илмии кишвар ва лоиҳакашону меъморони шинохта буданд, пиромуни муҳимияти татбиқи ин тарҳ ва истифодаи унсурҳои милливу дастовардҳои даврони соҳибистиқлолӣ дар боғи миллии манзаравию этнографӣ дар шаҳри Душанбе таклифу пешниҳодоти судманд ироа доштанд. ширкати Samsung дар Тоҷикистон барои истифодабарандагони маҳсулоти худ телефонҳои Galaxy AI-ро пешниҳод мекунад. дар маросими тантанавӣ дар шаҳри Душанбе намояндагони ширкат имкониятҳои нави онро ки қобилиятҳои пешрафтаи зеҳни сунъиро доро мебошад муаррифӣ карданд. ҳамкоронамон мавзӯъро идома медиҳанд. ширкати Samsung дар Тоҷикистон дӯстдорону истифодабарандагони маҳсулоти худро аз навгонӣ хабар медиҳад. дар маросими тантанавӣ бахшида ба ифтитоҳи мағоза ва маҳсулоти нави ин ширкат, масъулини Samsung иброз доштанд ки акнун қобилиятҳои пешрафтаи зеҳни сунъӣ силсилаи флагмани Galaxy S24 дар смартфонҳои Galaxy S23, S23 FE, Z Fold 5, Z Flip 5 ва планшетҳои Tab S9 дастрас гардиданд. илова бар ин ҳоло дар навсозии охирини Galaxy AI забонҳои бештар дастрасанд. ба ғайр аз 13 забони аллакай дастрас дар Galaxy AI навсозии One UI 6.1 ки корбарон 26 апрел гирифтанд, 3 забони нав арабӣ, индонезӣ ва русиро илова карданд. Сегодня у нас торжественное открытие бренд-шопа в Таджикистане. Очередной магазин, который будет продавать нашу технику. Мы представляем в этом году новшество нашего бренда. Это Galaxy AI. Это возможности, которые помогают людям улучшать и облегчать свой образ жизни. Телефон может за них полноценно переводить разговоры на большое количество языков, точнее на 16 языков, помогает найти какие-нибудь объекты, достопримечательности, которые вы хотели бы обнаружить вокруг вас. Телефон может вам редактировать различные виды фотографий, перемещать объекты на фотографиях. маросими муаррифии Galaxy AI бо гузаронидани викторина миёни дӯстдорону ҳаводорони Samsung идома ёфт. масъулини ширкат ғолибонро бо тӯҳфаҳо қадрдонӣ намуданд. тибқи маълумот вақтҳои наздик рӯйхати забонҳоро дар Galaxy AI бо забонҳои руминӣ, туркӣ, голландӣ ва шведӣ пурра хоҳанд кард.
کرد. خصوصیت‌های نوی AI که ماه ینور در سان خوسه شتات کالیفرنیا آمریکا معرفی شد، حتی کاربران با تجربه دستگاه موبایل به حیرت آورد. برنامه ترجمانی آن به کاربران امکان می‌دهد که هنگام سفر با ساکنان محلی صحبت‌های تصادفی داشته باشند. خصوصیت اکران تقسیم شده به استفاده برندگان امکان می‌دهد که ترجمه‌های متنی صحبت‌ها را در وقت واقعی نمایش دهند. در گالاکسی AI نو شده برنامه جستجویی نیز بهتر است. زبان‌های نوی که از جانب گالاکسی AI دسترس می‌شوند در تنظیمات بسته زبان‌ها موجودند. پس از نوسازی نرم افزار، خصوصیت‌های گالاکسی AI در دیگر دستگاه‌های موبیلی گالاکسی نیز دسترس خواهند بود. گزارش با تحصیلات رقمی در جمهوری تاجیکستان دقت اساسی را به تحصیلات میانه عمومی روانه می‌نماید. اینچنین تمام زینه‌های دیگری تحصیل را فرا خواهد گرفت. با عملی شدن تحصیلات رقمی، فرمت اداره‌کنی مؤسسه‌های تحصیلاتی تدریجاً تغییر یافته در مؤسسه‌های تعلیمی محیط سازگار تشکیل می‌یابد. همکارانمان از رفت مراسم فعالگردانی اولین برنامه اینواتسیونی یخونش در ناحیه یوان گزارش می‌دهند. در دایره سیاست معارف پرورانه اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان در مؤسسه های تعلیمی ناحیه یوان برنامه اینواتسیونی ایخوانش فعال گردانیده شد. از جمله مراسم فعالگردانی اولین برنامه اینواتسیونی ایخوانش با اشتراک رئیس ولایت ختلان در مؤسسه تعلیمی رقم 75 به نام محمد بابیف واقع در کوچه کرامت الله قربانوی جماعت شهرک یوان و مؤسسه دولتی تعلیمی مکتب اینترنت جمهوریوی کودکان یتیم ناحیه صورت گرفت. دستگاه و تجهیزات‌های برنامه ایخوانش در مؤسسه‌های تعلیمی مذکور از جانب تشکیلات جمعیتی جرأت دسترس و وصل و نصب گردیده است. رئیس ولایت از صنفخانه‌های تعلیمی مؤسسه رقم 75 و مؤسسه دولتی تعلیمی مکتب اینترنت جمهوریوی کودکان یتیم دیدن نموده با آموزگاران و خوانندگان صحبت آزاد نمودند. گفته شد که آموزگاران و نورسان را می‌باید از امکانات و شرایط معاصر فراهم آورده شده مفید استفاده کرده برای از خود کردن علم‌های دقیق، دانستن زبان‌های خارجی تلاش‌های زیاد نمایند. I have been studying in the organization of Jorat Educational Center. I'm very interested at English language. That's why I'm studying in this organization. The teachers of this organization are very effort for our English language. I personally behalf and students who are studying in this organization express our gratitude to the leader and teachers of this organization. At the end, I'm very happy that such a learning center is working in our district. از 30 آگوست سال 2022 سیستم گزارش به تحصیلات رقمی و تحصیلات فاصلوی با تشبث تشکیلات جمعیتی جرأت مخصوصاً لایه اینواتسیونی ایخوانش ما اقدام گرفتیم که در مکاتب تحصیلات امگانی ناحیه یوان یعنی این لایه رو عملی نماییم. مقصد اساسی این لایه البته این پیش از همه بازم بهتر نمودن صفت تحصیل و از سیستم کاغذی به سیستم رقمی گذاشتن ساحه معارف می باشد. این لایه امکانیت می دهد که مخصوصاً سروران مؤسسه ها از اتاقهای کاری خویش البته از جریان تعلیم با خبر باشند و طالب علمان در این برابر می توانند با صفت تعلیم یعنی توجه بیشتر و ظاهر نمایند. در ادامه مراسم از جانب مسئولین تشکیلات جمعیتی جرأت طریق اسلایدها معلومات پورا آید به کار در برنامه و نازکی‌های آن معلومات منظور کرده شد. مورد قید است که حکومت مملکت امروزها برای بهتر نمودن صفت تعلیم و تربیت نسل نورس کارهای نظررسی را به انجام رسانیده ایستاده است. همزمان از طرف مسئولین قید کرده شد که تصدیق نمودن کانسپسیای گزارش به تحصیلات رقمی در تاجیکستان برای دوره تا سال 2042 یکی از قدم‌های استوار است. هدف از گزارش به تحصیلات رقمی در مؤسسه‌های تعلیمی این پیش از همه تغییر دادن شکل و اصول‌های تعلیم و به طلبات دور مطابق نمودن آن میباشد. ما جوانان دائما کوشش به خرج میدیم که سیاست پیش گرفته
пешвои муаззами миллатро дастгирӣ намуда барои пешрафти ҷомеа саҳми худро гузорем. барномаи мазкур ҷиҳати рақамикунонии соҳаи маориф мусоидат намуда вазорати маориф, раёсат, падару модар, хонандагон ва омӯзгорон аз ҷараёни таълиму тарбия огоҳ мегарданд. дар идомаи маросим ҳайати меҳмонон аз намоиши дастранҷи хонандагон дидан намуда ба як гурӯҳ волидайн як адади планшет тӯҳфа намуданд. тибқи иттилоъ аз тарафи ташкилоти ҷамъиятӣ дар 10 муассисаи таълимие ки барномаи мазкур фаъол гардонида шудааст, дастгоҳҳои пайвастшуда 199 ададро ташкил медиҳад ки аз ин шумора 187 ададаш камераи назоратӣ ва 12 адади дигар телевизор мебошад ва ҳамзамон ба омӯзгорон 360 адад планшет тақдим карда шуд ки дар назар аст рӯзҳои наздик 2450 адади дигар дастрас хоҳад шуд. дар ин замина дар доираи сиёсати инсондӯстона ва хайрхоҳонаи роҳбари давлат раиси вилояти Хатлон ба ятимону хонандагони мактаб интернати ҷумҳуриявии кӯдакони ятими ноҳияи Ёвон ба муносибати рӯзи байналмилалии ҳифзи кӯдакон тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим намуданд. ҳамасола рӯзи 1 июн рӯзи кормандони мақомоти назорати маводи нашъаовар қайд карда мешавад. бахшида ба ин ва рӯзи байналмилалии ҳифзи кӯдакон аз ҷониби агентии назорати маводи нашъаоварӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон чорабинӣ иштироккунандагон дар самти марафони велосипедронӣ баргузор карда шуд. гузориш дар ин бора. бахшида ба 25-солагии таъсисёбии агентии назорати маводи нашъаовари назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва рӯзи байналмилалии ҳифзи кӯдакон аз ҷониби агентии назорати маводи нашъаовар чорабинии варзишӣ марафони велосипедронӣ зери шиёри ҷавонон бар зидди маводи нашъаовар ташкил ва баргузор карда шуд. мақсад аз баргузор намудани чунин чорабинӣ баҳри солимии ҷомеа аз истеъмоли маводи нашъадор, баланд бардоштани маърифатнокии аҳолӣ ва роҳандозӣ намудани тарғибу ташвиқи тарзи ҳаёти солим ва коҳиш додани сатҳи нашамандӣ ва ҳарчи зиёдтар машғул шудан ба варзиш мебошад. марафони велосипедронӣ дар хиёбони ҳофизи шерозии шаҳри Душанбе аз назди фаввораи муассисаи давлатии Наврӯзгоҳи пойтахт то чораҳаи назди Товус доир гардида дар назди муассисаи таъсисоти миёнаи умумии рақами 70 шаҳри Душанбе ва истгоҳи назди сиёма кормандони агентӣ ба мардуми ҷамъомада варақаҳои таблиғотӣ тақсим намуда ҳамзамон оид ба зарари маводи нашъаовар ва оқибатҳои фоҷиабори нашамандию нашаҷалобӣ суҳбат ва корҳои фаҳмондадиҳии пешгирикунанда доир намуданд. мо насли навраз бо як ғурури хоса иброз менамоем ки бо маводи нашъадор душмани ашҳадием ва танҳо тарзи ҳаёти солимро интихоб менамоем, нест бо нашъамандию нашъаҷалобӣ. қайд кардан ба маврид аст ки агентӣ дар фаъолияти ҳамарӯзаи худ дар якҷоягӣ бо дигар мақомоти дахлдори ҷумҳурӣ ва ташкилотҳои ҷамъиятӣ пайваста чунин чорабиниҳоро доир менамояд. ин навбат низ доир ба соли маърифати ҳуқуқӣ эълон гардидани соли 2024 бо мақсади боз ҳам баланд бардоштани сатҳи маълумотнокии аҳолӣ хусусан дар байни наврасону ҷавонон оид ба зарар ва оқибатҳои фоҷиабори истеъмоли маводи нашъаовар ташвиқу тарғиб намудани тарзи ҳаёти солим тавассути ҳарчи зиёдтар шуғул варзидан ба варзиш дар маҷмӯъ баҳри ҳифзи солимии ҷомеа чорабиниҳои мазкурро роҳандозӣ намуд. бо мақсади дастгирии пешниҳоди президенти Ассотсиатсияи футболи Осиёи Марказӣ, президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ки 25 майро Созмони Милали Муттаҳид рӯзи ҷаҳонии футбол эълон кардааст, Кумитаи иҷроияи Ҳизби Халқи Демократии Тоҷикистон дар ноҳияҳои Қубодиён ва шаҳри Туси вилояти Хатлон як қатор чорабиниҳои варзиширо доир намуд. дар варзишгоҳҳои ин ду ноҳия бо ҷалби кӯдакону наврасон ва дастаҳои футбол фестивали калони футболбозон доир карда шуд. гузориш дар ин бора.
дар ҷамъомади тантанави раиси кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар вилояти хатлон, раиси ноҳияи қубодиён, масъулини кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар ноҳияи қубодиён, сардори шуъбаи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон дар ноҳияи қубодиён ва дигар шахсони масъул иштирок ва суханронӣ намуданд. Нахуст Саидзода Ҷамшед, раиси кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар вилояти хатлон, доир ба аҳамияти варзиш ва рушди футбол ки яке аз роҳҳои беҳтарини нигоҳ доштани саломатӣ ва тарғиби тарзи ҳаёти солим, инчунин муҳимтарин василаи муттаҳидсозии халқу миллатҳои гуногун мебошад, суханронӣ намуда аҳли фестивалро муборакбод намуд. Мавсуф зимни баромади хеш қайд намуд ки кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон ҳамчун ҳизби пешоҳанг ва ташаббускор барои ҷавонон тавассути оммавигардонии варзиш, таблиғи тарзи ҳаёти солим, омода намудани варзишгарони касбӣ, аз ҷумла ҳама навъҳои варзиши олимпӣ аз тамоми имкониятҳои мавҷуда истифода мебарад ва бо ҷалби ҳарчи бештари наврасону ҷавонон ба мусобиқаҳои варзишӣ диққати аввалин дараҷа медиҳад. боиси ифтихор ва сарфарозист ки имрӯз дар саросари ҷумҳурии азизамон чорабиниҳои гуногун ба муносибати умумиҷаҳонӣ гаштани футбол дар арсаи байналмилалӣ баргузор гашта истодааст. имрӯзҳо мебинед дар ноҳияи мо низ чунин чорабиниҳои бошуку шаҳомат доир гардида истодааст ки ин барои болидароҳии тамоми қишри ҷомеа алалхусус наврасону ҷавонон бисёр хурсандовар аст. имрӯз дар назди муассисаи давлатии мактаби варзишӣ 4 гурӯҳ намуди варзиши футбол фаъолият мекунад. як дастаи гурӯҳи духтарона дорем ки дар мусобиқаҳои сатҳи ноҳиявӣ, вилоятӣ ва ҷумҳуриявӣ фаъолона иштирок мекунад. дастаи мунтахаби ноҳияи қубодиён, дастаи футболи пахтакор дар чемпионати ҷумҳурии тоҷикистон байни дастаҳои лигаи дуюм фаъолона иштирок мекунад ва соҳиби ҷойҳои намоён низ гардиданд. дар идомаи ҳамоиш ширкаткунандагон низ дар навбати худ суханронӣ карда, аз қабули ташаббуси президенти Ассотсиатсияи футболи Осиёи Марказӣ, президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар бораи эълон кардани Рӯзи ҷаҳонии футбол аз ҷониби Ассамблеяи Генералии Созмони Милали Муттаҳид як падидаи хубу хотирмон арзёбӣ намуданд. Гуфта шуд ки мояи ифтихор ва сарфарозист ки варзиш рӯз ба рӯз дар кишвари соҳиби истиқлоли мо рушду инкишоф ёфта, шумораи бештари аҳолии мамлакат рӯ ба он оварданд. албатта ки рӯй овардани ҷавонону наврасон ба варзиш аз солимии миллати тоҷик шаҳодат дода, барои тарғибу ташвиқи тарзи ҳаёти солим заминаи мусоид гузоштааст. варзиш ин қосиди сулҳ аст. пиру ҷавони мардуми Тоҷикистон ба варзиш майл доранд. аз ҷумла ба ҳамин футбол ки имрӯз ташаббуси навбатии президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон аст. аксияҳои гуногун низ албатта мо ба роҳ монда истодем. аз ҷумла маҳз ҳамин тақдими тӯб ки бисёр дар байни ҷавонону наврасон як рӯҳияи онҳоро баланд мекунад. вақте мушоҳида мешавад ки ба як кӯдак ё ки ба як ҷавон ё ки ба як наврас вақте мо як тӯб ҳадия мекунем, бисёр як фазои хурсандӣ мешавад. мақсади мо ҳамин аст ки албатта яъне пешгирӣ шомилшавии ҷавонон ба ҳизбу ҳаракатҳои ифротгарӣ ва пешгирӣ аз ҳар гуна амалҳои номатлуб. ба ҳамагон маълум аст ки дар асоси барномаи рушди футбол барои солҳои 2022-26 дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати рушд додани анамин намуди футбол дар тамоми деҳаву маҳаллаҳо чорабиниҳои гуногуни варзишӣ, махсусан футбол байни деҳаву маҳаллаҳо дар асоси нақшаи чорабиниҳои тасдиқгардида мунтазам доир мегардад ки ҷавонону наврасон ба ин намуди варзиш пайваста ҷалб карда мешавад. дар ин баробар тибқи нақшаи кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар ноҳияи қубодиён миёни хонандагони муассисаҳои таълимӣ ва мактаби санъати бачагона озмуни расм бахшида ба рӯзи ҷаҳонии футбол дар мавзӯи варзиш қосиди сулҳ ки қаблан ба роҳ монда шуда буд, ҷамъбаст гардида ғолибон бо тӯҳфаҳо қадрдонӣ карда шуданд. дар анҷоми ҷамъомади мазкур аз ҷониби роҳбарият ба варзишгарони беҳтарин сипосномаҳои кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар вилояти хатлон, кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар ноҳияи қубодиён диплому медалҳо ва тӯҳфаҳо аз ҷумла тӯбҳои футбол ва волейбол тақдим карда шуд. сипас ҳайати меҳмонон аз осорхонаи таърихии ноҳия дидан карда бо осори ба меросгузоштаи ниёгон, таърих ва фарҳанги миллати тоҷик аз наздик шинос шуданд.
ҳамзамон бо мақсади дар амал татбиқ намудани дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон раиси муаззами ҳизби халқии демократии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар коллеҷи тиббии иҷтимоии ноҳияи шаҳри Тус бо иштироки роҳбари намояндагии ташкилоти ҷамъиятии ҷавонони созандагони ватан дар вилояти Хатлон доираи васеи омӯзгорону донишҷӯён ва дигар шахсони масъул оид ба саҳмгузорӣ дар корҳои ободониву созандагӣ ҳифзу тозагии муҳити зист пешгирӣ аз ҷинояту қонуншиканиҳо ва ҳуқуқвайронкуниҳои ноболиғону ҷавонон ва пешгирии онҳо аз шомилшавӣ ба ҳизбу ҳаракатҳои экстремистиву террористӣ тарбияи фарзандон дар рӯҳияи ватандӯстӣ пешгирӣ аз бегонапарастӣ пӯшидани либоси миллӣ роҳ надодан ба хурофотпарастӣ ва риояи қонунҳои ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд дар бораи тарбияи ватандӯстии шаҳрвандон ҳисси масъулиятшиносӣ доштан ва дигар масъалаҳои мубрамирӯз бо роҳандозии ҳамоиши сатҳи баланд ибрози назар намуданд. хабарҳо аз хориҷи кишвар. зимни як музояда дар шаҳри Нью-Йорки Амрико гитараи ҳунармандии шинохта